Салом алейкум ҳама касга. Короче, рӯз дар бораи чӣ гап мезанем? Касе ки забони русия хай намедона, медонаву яхе ҷумло ё калимаҳое меша ки намедонада, масалан магазин мерад, яхе чизҳоро намедонад чиай. Масалан ягон пиёза, ягон чизай хай намедонада. Баъд ҳама бисёри ки одамое ки русия намедонанд, муҳоҷиро ё ками чиз, бисёр переводчика истифода мебаранд. Ҳама бигем переводчика истифода мебарад. Баъд бо бисёриҳои тоҷикӣ перевод мешавад росӣ, бо ҳастанд калимаҳое ки намешаванд перевод. Ва барои ҳамин як савветон метам бародаро, ира ҳамин перевода як ҷо ёфтан дар кора, чи русӣ ба тоҷикӣ ё ки чи тоҷикӣ ба русия, метавонӣ ҳаминҷа биёвем. Масалан медорем Яндекс ё Google медорем, дар поиск менависем ки масалан ина ман нависагим хона по-русски. Хай ман нависагим бея хай набинештон. Баъд дар ини сайтам советон метам ки ҳамин сайт академики, ҳамин сайте ки ҳама якумша, ҳамин сайти беҳтаринай. Ҳамида созай медроем. Масалан хонаро мебинем ки чӣ меша, ба хай ҳама медонад ки дом меша. Хай бояд мебинем ина хона, комната, помещение, жильё, здание, дом. Короче мегем ки хона, хонача, барад хай ҳуҷра, комната меша, помещение. Ҳамихел мегем ва расида ҳамихелай. Короче ниҳоята назар мекунем, мебинем ё ягон чиз дигара, масалан чиза, масалан тоҷикӣ мактаб, масалан мактаб менависем по-русски. Хмуна наметием таҷикский мактаб по-русски ё ки хеле. Баъд ина школа и переводчик, Яндекс переводчик агар боша меша, оно хона набояд переводчик. Дидида переводчик агар Яндекс бошад, ҳаминҷаш мебарем на мактаб, школа. Масалан мо сайти академики медроем, бо инҷа чанд қакада ҳамин сайда мефаҳмонад ки мактаб школа шид, бо хай калимаҳо, ҷумлаҳои ба мактаб алоқаманд қатъи тоҷикӣ ё русӣ менависагиай. Баъд ҳаминҷарам боша, масалан школьный, мактаби школьный, сини мактаби школьный возраст. Диди сини мактаби школьный возраст. Школа ина мактаб, школа, учебное заведение, мактаби варзиш, спортивная школа, мактаби ибтидоӣ, начальная школа, школа направление течений. Ин ҳамихел бародарои азиз. Также в других словарях мактаба, почтовая школа для также в других словарях и другие словари фатидама. Масалан муассисаи маориф ки дар он омӯзгори насли наврасро таълим медиҳад ва тарбия мекунад. Короче бародаро, ин ҳамин сайт беҳтаринай. Масалан бо як чиз дигара менависем. Короче ягон ҷумла менависем. Ман аз кор ба хона ба квартира рафта истодам. Ман аз кор ба хона рафта истодам по-русски. Ин ҳамихел тоҷикӣ. Барои русия перевод кардан якум бояд забони тоҷикии худмона бояд шурӯътар бидонем, на ин ки кӯчагӣ адабӣ карда гап ва ҳамун ҷоҳое ки ҳарфи қ ва ғ меша, бояд ҳамун қ ва ғ бинависем, барое ки ҳичи қинам нестай. Як клавиатураи тоҷикӣ скачат мекунӣ ё ки телефони касе ки соз бошад, масалан самсунгҳои ҳамин навбаромадагиҳо ё ки ҳамаи 2018 ҳамихелиҳо, бисёр телефонҳода бояд боша ҳамин чиз клавиатураи тоҷикӣ. Ина ки бине ки переводчик чӣ хел тарҷума кардай. Дан кардагия
аз кор рафта шудам. Ҳозир переводчикам. Я иду с работы по дому. С работы по дому. Хона. По дому. Переводчикам хайшос. Дар предлог. Дар и предлог в наза. Дар муассиса на предприятие. Дар моҳи май ва майи. В мае месяце. Дар рӯзи шанбе ва суботу дар соати 5:05 часов. Короче, дарам инами предлогошам қачаги фаромӯш хотири ақиб зад тил зад бану. Короче, дар лучи мешавад ки ҳамин ҷумлаҳоро яхча тоқана нависем ҳамин ба чизош бинависем ханша ман во мешавам медонад дар. Короче, ин ҳамихе бародарам чизе ки дар корайтона ин ҳамира ман хастум советон будам барое ки бояд случая нақлтон мекунам. Як бор мо қатъя короче братмон магазин рафтем, райҳона надонистем ки барзи чӣ меша, надонистем ки чӣ кунем да. Райҳона айхона гуфтам биёре. Баъд дига нашид, занг задем, чанд каса пурсидем ки ами райҳон чӣ меша, па гуфтанд мона базилика. Ба ма ай инамҷа ёфтамаш, ай переводчик нева ай инамҷа ёфтамаш. Барои ҳамин ба инами случай мо ами видеора короче запис кардам. Боқӣ бачаҳо дар паноҳи Аллоҳ то видеои оянда. Соқу саломат бошед.